ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 17 апрели соли 2025 сол шумо дар канали Саудо ТВ ҳастед. Дӯстон, рости рӯзи 16 навор накардем. ҳар як хонаҳои рӯи кардан бовар кунед беҳад арзон айда. Наворам 24 минутай қариб. Просто навори зур шид. Хеле навор дар жизни нашидам бошад. Азиз, тамошо кунед. Замин ҳам ҳастай, хона ҳам ҳастай, квартира ҳам ҳастай. Мақсад либои намуди хонаҳоро ҳастай да тамошо кунед. Баъри шумо фақат. Бовар дорам ҳамин навори ирӯза обши 10-12 та хона боша, як 5-6 иншоалло савдо мешавад азиз. Барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. Замин, мошин чизе боша рӯй кунед, наворҳои бадина реклама фасонш када фурӯшта мегзорем. Дар кӯтоҳтарин муддат ҳаракат мекунем ки фурӯхта бутем азиз. Фақат ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ, ба хотири меҳнатҳо лайкора бизанед. Ҳама каса медонем ки навор просмотри бисёр мезана, тамошобинӣ зиёд мешавад. Лайкҳо қатъи поддержка кунед. Ба ҳар кас бовар накунед, диққат огоҳ бошед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан доред, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. Борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба Ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Ҷузистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулӯ, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликӯл, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. Марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунед. Иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. дӯстон, навора тамошо кунед. Мегӯяд ки ассалому алайкум дӯстони азиз. Мада хонаи наздиҳавлигӣ аз ноҳияи 5 дар курай ремондор или безремонт фарқ надорад. Сумша 40% метам мондагиша ҳар моҳа меспорам. Иншоалло ба хости худованд шу карда маслиҳат мекунем, мега мондагиша ҳар моҳа меспорам. аз 90,000 то 110,000 сум боша, агар бо хуб мешава. Касоне ки дора заминаи квартираҳай хонаи наздиҳавлига илтимос кардан ки мада муроҷиат бикунем, мегирем. ҳамин хеле вариант қатъи ҳамин хеле эълон дар ко боша, дар WhatsApp нависем, эълонтон мекунем. подписчикои канали Саудо ТВ, эълона гӯш кунед, нагзоронед хоҳишаи ҳаматон. Имрӯз 17 апрелай. фурӯши гибки камен, ноҳияи Ёвон, деҳаи оби Мукӣ. 1 метри квадратиш 70 сомонай. боз маълумоти пурраша видеоша мондагием. шумо тамошо кунед, роҳат мекунед. Аках чӣ хел хуш мефаҳмонатона. ҳамада дар кор айчи. 1 метри квадрати 70 сомонӣ, 400 грамм клейда 1 метри квадрати метан. мақсад рақами WhatsApp да худтон муроҷиат кунед. ноҳияи Ёвон боша, агар то сентра дастафкаш бепулай. хуб камта дуртар боша, бо мақсад бо маслиҳат. мега ки мо шогирдам қабул мекунем. кадоме ки ҳавасманд ҳастед, марамат акахати чахчах кунем. азиз, навора тамошо кунед. Ассалому алайкум. Намо гипки камен мерорем. Намо гипки камен айқола. Намо пилмет ваисия. Нет. Ира айқола меброя 1 метр дарозиш, 60 сантиметр паҳниш. Мисол, ина исиё, ай каришна. Каришна. Я бурудагиам. Чӣ хеле ки ҳамун соҳиби хона чӣ хеле ки заказ мекуна, ҳамун хел буруда метием. Ранго, любой ранг мо тайёр мекунем, метием. Масалан ина. Ранги нигоҳ кунед. Ина ин ранг, ин дигар ранго. Яма зард. Низ сафед 15% зард аралаш карда. Инай бу сиёҳу сиёҳ. Инай намо чӣ хеле ки махона ҳамон хеле ва вибр кунед. Инаи сафед чизош сурху сиёҳ.
نم خیلی برآوردگی نم خیلی نه گیپی کم نمیشویم کر خیر قطع میشوی یا کم خیر میشوی چلان قطع میشوی چه خیلی که باشه یگان داغ داشته باشه میره و این آلو در نمیگیره او ده توپ توزا میشه و این یگان سنگ پنگش نمیرزه این سنگش قطع شکاترکه قطع چپا کده بگیری و یک گیپی کامن همون شکاترکه قطع میره و ایره چیز بسیار تخت میکافه بسیار مستحکم میشه حاضر ما یگان لوی میشکیم نگاه کنیم خون شوید شویم این لوی ای زمین گرفتیم اینه میشکیم حاضر اینه همونجا میشکیم نگاه کنیم اینه خیلی همون میگیریم اینه میشویم نگاه کنیم که خیلی توپ تازه بو میشوه اینجا چنگ و خوک و لبایش برسم شوشته ممکن بوده ассалому алайкум подписчикои канали Саудо ТВ, мардами дураи ватан, мардами ютуб, хунахарои муҳтарам. хунаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. адресора бо диққат гӯш кунед бачаи азиз. ҷамоати Фрунзия, деҳаи Янги Турмуш. 7 сотих ду дар хона. чӣ хеле ки дар видео дидисен фасон када наворш кардем. хонаҳо барак, чор тараф маҳкам. нигоҳ кунед. дохили хонаҳо ремонт кардагӣ барои зиндагӣ кардан тайёрай дӯстон. қулинтона мепартенда зиндагиро сар мекунед. ина деюм хона. боз маълумоти пурраша аз ҳамин соҳибмулк мегирен. ҷамоати Фрунзия, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Янги Турмуш. 7 сотихаҳай духонагаҳай 175,000 сомонӣ мека. бача дар 175,000 сомон шумо ми хонаро метонед бихарем бача азиз. хоб духонага 7 сотиха баня алохона дора, об свет дора. хеле шароит камай дӯстон. мактаб, масҷид, мағозаҳо наздикай, ҳуҷҷатҳо боша ҳамаш садфоизаай. рақамҳои WhatsApp дастӣ мегузорем. худотон бо маълумоти пурраша аз соҳибмулк мегирем бардор азиз. лайкҳоро монен чӣ молу маҳсулот бошад дар WhatsApp роӣ кунен. дар боло тарафи дасти роста бинен рақамҳо барои реклама мондагием чизе ки боша роӣ кунен. дар канали Саудо ТВ рекламаи фасонаш мекунем. боз плюс дар тиктоки Instagram реклама када ҳамин ҳаракат мекунем дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. боз нигоҳ кунем хонада ҳама тараф маҳкам кардагӣ, боз смемлокҳо вардагӣ, бениҳоят смемлокписи овардан далнеши касе мегира хадаш бо ҳамо забора баланд мекунам. ина ҷӯйбори обу. хоб 175,000 аз уми канали мо Саудо ТВ занг зарен. худохоҳад бо арзонтон мекунад. деҳаи обод дӯстон азиз, ҳама тарафа қонун қоидааш қатӣ. мақсад касе мегира ина марамад ошашава бигирен. лайкҳоро монен, подписия сакунен, навора падили сакунен, номерои соҳибхонаро дӯстотонро роӣ кунед. зинда бошед. дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ роӣ кардагӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ нигоҳ кунед сентра. назди ҳавлигӣ дар ноҳияи рӯдаки заправкаи Фирӯза қарор дорад. хоб 5 дар хона дорад. 4.5 сотих замин масоҳат дорад.
обши 5 хона, 2 таш баракай навора тамошо кунен. Хонаро бинен чӣ хел ҷойи обод дай, ҷойи зур. Роста шароитои беҳтарин бародар азиз. Ҳама сабсавз аботем болоӣ. 5 хона, 2 таш фременка, барак, 3 тайгаш хонаи калон ависон, 4,5 сотиқ замин. Аз пости корвон 4 километр то хонара, аз роҳи калон то хона 250 метр. Раҳҳо ҳама семент, асфалт мебошад. Об светиш доимӣ ай. Хона 2016 сол сохтагӣ ай. Техпаспорт қарор дора. Алиши ҳам ба мошина мешава. Ина хона дӯстон, нархша бинед чӣ хел зур, 315 000 сомонӣ мега. Успед ки ош шава. Каси успед кард, ҳамин ҳаракат ки наворора дӯстон аввалша тамошо кунен, иншоалло беҳтарин мешава. Аз ҳама ҷо хона рӯй мекунанд, фақат Сауду ТВ хонаҳои арзон навор мекунанд, дам мегирем. Мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. Ин квартираро бинем бародар азиз, тамошо кунем да. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Гулпарвардай. Духонагаи 56 квадратара ба ҳамин ремонти замонавӣ метавонен арзонак бихарен. Хонаҳотонро рӯй кунен, чунки мардум ждат мекунад ки кай Сауду ТВ хона навор мекунад, мо мехарем. Рӯй кунен, ягон дӯсту бародаратон дора, акаву дӯдаротон дора, рӯй кунен, иншоалло ака ҳаққи хидмататонро мегирем, баъд эълон рекламагузорӣ мекунем. Духона 56 квадрат, 4 этажа, 1 этажа қарор дорад. Рақамҳои дастии WhatsApp мегзорем, занг занед. Об светиш постоянный, ҳуҷҷатҳо 100%. Баня ва ҳоҷатхона мега ҷудо ҳай темболӣ. Мактаб наздикиша, масҷид, аптека, бозори корвон наздик ай. Ба ҳама чизу чора болои темболӣ фурӯхта мешавад. ғайр аз ҷогаи хоб тақаллу кӯсамон. Иноша хай мегирем дар кор ай. Ремонт чӣ хел мебинед? Замонавӣ, зур, беҳтарин ремонт. Хона бо кирпичи пухта сохта шудагӣ. Дом 4 этажа, дар аввалин этаж хонамон қарор дорад. Соколни нест ай. 1 этажа бача азиз. Хоб хулас хонаи ма мегӯяд дар аввалин этажа. Инами ремонт, ҳамин хели ҳолат, срочна фурӯшӣ 450 000 сомонӣ. Рости гап, территория Душанбе ози коробкара шумо 400-500 ам мегиред, не ки якада сум дар кор срочна. Ба ҳамон хотир духонагаи 56 квадратара шумо дар 450 000 мехарен. Нафарое ки мода менависем ки квартира арзон монен, ремонтдор зур бошаву арзон боша, ина квартира марамат кадомитон успед карден, тамошо карден, мақсад мехаренаш оштон шава. Лайкора бизанен дӯстон азиз, подписатсия кунен, чизе боша рӯй кунен, наворҳои баъдина реклама фасон мекунем, дар якчанд каналҳои ютуби рекламагузорӣ мекунем. ҳамин ҳаракат мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат чикор кунем, саудо карда будем. Сауду ТВ мақсад пашти ҳаррӯза навор дора. ирӯза навор хонаҳо пагоҳ худохоҳад навори мошино мешава. Кадомитон мошинхар ҳастем, бо пагах худохоҳад навори мошино 16 апрел мешава. Тамошо кунен. 18 апрел бахш бача азиз. Оиди хона худотон рақамҳои дастии WhatsApp мегзорем, 450 000 сомонӣ занг зарен. Мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. ин хонара бинен чӣ хеле арзон ай. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати биологӣ, деҳаи Тайбед. 4 хона плюс 8 сотиқ замин дорад. хона камтар ремонтталаб ай, не ки нархи гарини арзонда. хоб 4 хона ва коридор, 2 дар хона, хоб 2 хонаи 5 метра дора ва дӯстон азиз, ва коридорош таш 4x3 кухни дора, баня алохона дора. деволо чӣ хеле ба хишти лояи об свет дора. хоб ба насос ҳам метавонем бигирен. Мактаб ҳастай, беморхона ҳастай. срочна савдо карда мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ. аз тамоми гӯшаву канори туристон хона рӯй мекунанд. мардуми сарбаланди хуҷанд, фикр накунед ки мода мисол ай тараф хона нест, ҳастай тарафҳои Бустон, Чкалов ай тараф рӯй мекунанд. аз тамоми гӯшаву канор рӯй мекунанд. бародариз тамошо кунед. мегзарем ба панҷумин замини фурӯшӣ. ба чайкои восеъ замина қабул кунед. замини фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ, деҳаи маҳаллаи Дирҷин. хоб як кам аз шебен, як кам аз санги калон плюс 600 дона сементблок. дар ҳамин нарх қушай бача азиз. мардум ҳама зиндагӣ дорад. деҳаи ободай, акада срочна сум дар корай савдо мекуна.
арзонакак 50,000 сомонӣ да шумо ҳамин замина метавонед бихаред. Масоатиш калон надӯстон азиз. Худотон бо акахати чахчах кунед. Рақамҳои ахираш 46 31 да бози занг бизанед бигӯед ки аз канали Саудо ТВ гирифтам. Мардуми восе нафарое ки занг мезаден замин хоҳиш мекарден ин марамад кадомитон аввал шида занг мезанен хулас қати ака чахчах куненда бихаренш. Лайкҳо рамонен, подписатсия кунен. Аддуши дастгирӣ ҳамин навор чӣ дора? Поделитсия дора, подписатсия дора, як дона лайки бепул дора ва наворои ҷолиба қабул мекунед аз тарафи мо. Подписатсия карден, навора қабул кардан мегиред. Мегзарем ба шашумин замини фурӯшӣ роҳӣ кардагӣ. Ана бо замин роҳӣ кардан нигоҳ кунед чӣ хел зур. Замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. Замин дар байни деҳаи Абдурасуливу Шамақай мегӯяд. Дар ҳамин байниш қарор дорад. Тамошо кунед. 4,7 сотих замин дорад. ҳамин ҳолат гирдаш фикр мекунем маҳкам кардагӣ. аз пеши стансия 5 километр дур роҳ асфалтай то роҳи калон мактаб, масҷид дора, ҳоҷатхона дорад, баня дора. хуб гирдаш маҳкам як мошин хум ва як мошин смесам дорад. срочна савдо мешавад бо нархи 110,000 сомонӣ. мардуми Ваҳдат тамошо кунед. ҳамун территория кадомитон заминхар буден пашти 5 сотих заминай гирдаш қариб ки маҳкам конӣ мегирен. фақат стройкара сар мекунен, хонара мебардорен, зиндагира сар мекунен. чем 300-400,000 да хона харидан ҳами 110,000 зангза аз уми канали Саудо ТВ бо арзонат мекуна бача. хулас битон табрез хоната бардор, зиндагира сар бако. неки лайк, поддержка ва подписатсия ҳамин рӯзо систай. Саудо ТВ наворои ҷолиба мондестаи дастгирӣ камай. Комментара беҳтарин ама ҷад мекунед неки намекунед комментара. Навор маъқул шид банавис. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. ана квартираи фурӯшӣ дар Сарбанд, Леваканд, Сарбанди пешина дар Борбади 2. дуюм падез, ду ошёна, дуюм ошёна мақсад 3 ҳуҷрагаи 72 квадратаҳай. тамошо куненда се хонагаҳай квадрати калон қатӣ, ҳаммом ва ҳоҷатхонааш ҷудоҳай. дар наздикии мактаб, мағоза, масҷид, садик. ҷое ки садик аст ӯ деҳа значит ободай. дӯстон азиз, аптека ҳам дора, ҳамаш хулас ҳастай. ҳоҷатҳо бекамбудӣ ҳама 100%. таъмири хона хуб чизе ки мебинед ҳамин хели ҳолат ба чизи чорааш савдо мешавад, муомила ҳам карда мешавад. нарх 380,000 сомонӣ. дар 380,000 шумо дӯстон сехонага метавонед бихаред ки дар дуюм ошёнаҳай. ин марамад аз уми канали Саудо ТВ. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсапша мегзорем. занг бизанен, иншоаллоҳ бо арзонтон мекунам. замин, мошин, хона, квартира чизе боша роҳӣ кунед. навори пагоҳина 18 апрел мешавад. навори мошинои арзон мешавад. тамошо кунед. баъдан хонаҳотона ҳаракат карда дӯстон азиз видеонавори фасон кунен, чем суратҳои холӣ видео кунен. мақсад чем видеоҳои шумо рафта худмон навор кунем бо беҳтарӣ мешавад. чунки мо качествени бо тамоми санъаташ навор мекунем. ҳамин тамошобин гӯё ки айпеш хонара дидеса ҳамихел видеонавораш мекунем. хуб дӯстон, навор маъқул шида боша комментара нависен. маъқул шид аз куҷо то чанд сума, аз кадом территория шумо дар хона, замин, квартира дар корай нависонед. худо хоҳад аз рӯи комментотон навор мекунем. фақат кадом хонае ки маъқул мешавад рақамҳои худша мемонем. ҳамроҳи соҳибмулк занг зада маслиҳат карда харидорӣ кунед. барадор азиз, аз мо навор кардан, аз шумо тамошо кардан, харид кардан. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираҳои навор мекунем дӯстон, бо диққат сабр карда то охир тамошо кунед. квартираи фурӯшӣ ҳастай дар Душанбе, дар ноҳияи Сино, Зарнисо, Зарафшон территория. ду хонаи 44 квадрат метра, доми 20 этажа, хона дар 20 этажа. нархи зур арзонакай 250,000 сомон нархш. хуб чӣ хеле ки қайд кардан лифташ мега 1 моҳ пас соз мешавад. ду хона хуб ду хонагаи 44 квадрата
нарх 250,000. боз калидор ҳам дорад, кладовка ҳам дорад. маълумоти пурра рақамҳои 0483 ҳозир занг занем. 250,000 сомонӣ мегӯяд бача. дар 250,000 аз душанбе шумо метавонед хона бихарем бародар азиз. маълумоти пурра акақати чахчах кунем. мегзарем ба наҳумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ рӯӣ карданд ки дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур, ҷамоати Исмат Шарифи раҳи калон абинем бача азиз. наздикакай роҳи душанбе кӯлоб аст ку, аммо наздики хона хулас қарор дорад. хуб, ду хона дора, 8 сотиқ замин дорад дӯстон азиз. сеюм кӯча, дукомната, комнатаҳо 6x3 ва 5x3 калидор бо верандаш дорад. хона бо кирпичи лои бардошта шудагӣ, баня, анҷумхона, аловхона, оғил дорад. заборшам дар ҳолати нотамом қарор дорад. дарвоза дора. ремонти хона простой, обычный зиндагӣ хулас. светш доимӣ ҳай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ҳай. мактабаш где-то 20 минут роҳ масофа дорад. хуб, аз роҳи калони мисол душанбе кӯлоб дӯстон 200 метр дурай. хулас маълумоти пурра акақат чахчах кунен. ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур, ҷамоати Исмат Шариф, нарх 220,000 сомонӣ. дар 220,000 сомон шумо хонаро дӯстон метавонед бихаред. маълумоти пурра рақамҳоша мегзорем. рақамҳои дастӣ ватсапша акақати чахчах кунен. маъқул шуда боша бирен айпеш биненеш. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. анаи квартира нархи катлаванай бача азиз, нигоҳ кунед да. фурӯши квартира дар Рудакӣ, повороти Ленинград, духонагаи 66,5 квадрат метра, ҳамагӣ ду хона мега. ҳамагӣ ду хона 4 тиреза дора. доми 16 этаж, хона дар 8 этаж. ҳамин хонаҳои арзона дӯстон ҳаракат мекунем, дар ахир монем, чунки нафарои ки сабр кард тамошо мекуна марамад оша шава. ин сабр иншоалло хуб аст дӯстон азиз. хуб, нарх 335,000 сомонӣ. айроҳи калони мошинав дуюм дом. иҷозати ремонт дора. 2 моҳ баъд мега иҷозати ремонт хулас мешава. падезои дом шикатур кадагай. дом лифт дора. 1 квадраташ 450 доллар. хона коробка. маълумоти пурра занг занед. лайкҳо рамонем, барои реклама муроҷиат бикунед. зинда бошен. чизе буд ҳамаша рекламатон кардем. фақат чизе боша рӯй кунед, рекламагузорӣ кунед бародар азиз.